Ассалому алайкум ба ҳама, иншоалло ҳаматон суд ҳастен, хуб ҳастен. Имрӯз таърихи рӯз 23 март. Хоб бисёриҳо як савол додастанд ки аэропортҳо маҳкам шуданд, границаҳо маҳкам шуданд баъд аз динагӣ ҳодисае ки шаб шид теракт. Баъд аз он бисёри баъд савол шудааст. Ба ҳамин хотир омадем аэропорти Внуково. Хоб ҳозир ҳамаша ба видео нишонтон метем ки чӣ гапай проверка ҳаст ё нест. Хутон ҳамаша бинен, то охири видео тамошо кунен. Лайк, комент дар ёд набарорен. касоне ки документотони то ҳастай, мақсад ба метро ба биходи метро биёен беҳад хубай, барои ки иҷода проверка паштӣ нестай. Боз ма як нишон метем, хутон бинен чӣ гап боша аэропорт. бачаҳое ки документотон безеб ҳастай, мақсад шумо меоен рӯ ба рӯи аэропорт биходи метро ҳастай. Дин хуб мефроен ҳами эскалатора нишонте. ҳами эскалатор мефроен, дасти рост мегарден. Дасти рост иса ба подвал аэропорт медурем, иҷа пашти проверка нестай. иҷа мақсад контрол мегзарем. фақат ҷои мақсад вай нестай. Натарса, иҷа шумо ман намекунед, ягон чиз небошад. Иҷа просто контролай охранникон места. Иногда места милиса, шумо даруш ангона ки дуре равед. Я бардаро ҳамаи рейсҳо ягонташ атнишдагӣ нестанд. ҳамаш бо врема мераванд. нафарое ки документ надорен ва мегӯянд ки мо чӣ хел ба метро биёем. Шумо ба метро наёен, мақсад таксикат биёен то пеши аэропорт, мақсад дуюм этаж набурен, поён мефроен. биходи дуюми метро ҳастай. дуромад ҳамин сумет роем, промада дасти рост мегардем, ай подвали аэропорт мебурем. Уҷада пашти проверка нестай. Иногда местан, но 80% моментода нестай проверка. Ҳамҷоам барои одамое ки документ надорен хубтарай. Проблема нестай. Чӣ хеле буд, ҳамон рейсҳо рафта омадастанд, атмина жидагӣ нестанд. Чӣ хеле буд, ҳамин хеле. Касоне ки полёт дорен, ҳаракат кунен, полётон соати 10 боша, 3-4 соат пеш, например, аэропорт дашем, пеш регистратсиятон, барои ки бисёр раҳоро маҳкам кардагиан хутон ҳам медонем. Можед опоздат мекунем, можед ягон хел проверка як мекунанд. Ҳаракат кунем пеш полёт да аэропорт шен, чтобы рейсда опоздат накунем. Ягон рейс атмина шидагӣ нестай, аэропортҳо 100% кор доранд, границаҳо ҳам 100% кор доранд. Камтарак проверка мумкин ҷо метрода сар шидагӣ. Тамом бачаҳо. Ягон проблема нестай, паника накунен. Аллоҳ нигаҳбони ҳамат, эҳтиёт кунен. Thank you.